7 сотиқ замин ва 5 дар хона бо таъмир бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ. ин ҳавли зебои фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ байни маркази ноҳияи рӯдакӣ ва бозори давлати зафар ҷойгир мебошад. аз ин тараф бозори давлати зафар ва аз ин тараф маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. рост мерем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳавли наздики роҳи калонда ҷойгир мебошад. марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. аз дарвоза ки дар омадем, аз тарафи дасти чап гараж аст дӯстони азиз. ҳавлӣ дар маҳаллаи 40-солагии ғалабаи ноҳияи рӯдакида ҷойгир мебошад. ҳавли бениҳоят хуб аст. 7 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад дӯстони азиз. таъмирашам зебо мебошад. ҳамаи шароитҳоро дорад дӯстони азиз. аз ҳама муҳимаш ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳавлиам мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. албатта ки бо об умуман мушкиле нест. чӣ хеле ки мебинед фишори об баланд мебошад. дар наздикии ҳавлӣ ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. аз ҷумла якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид дар назди ҳавлӣ ҷойгир мебошад. мағозаҳо, бозор, маркази ноҳия ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. хулас минтақаи беҳтарин барои зиндагӣ мебошад. нархи ҳавлӣ 1,299,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷаи занг зада пурсон шавед. ин ҷо ошхона ва ин бошад дегдонхона турецкӣ стил кардагӣ дӯстони азиз. ҳамаи дуди ин дегдонхона боло мебурояд. ҳавлӣ срочна фурӯхта мешавад ва ивазам мешавад. бо 2 ё ин ки 3 хонага дар шаҳри душанбе болоӣ пул дода шавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.